салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТG. Каталониҳо умед доранд ки хави дар даста боқӣ мемонад. Гюндаган ба ватани аҷдодиаш меравад. Алонсо ва Роберто ҳам бо Барса хайру хуш мекунанд. Ин ва дигар хабарҳои дастаи Барселонаро имрӯз дар навори худ ба шумо пешкаш хоҳем кард. Аммо пеш аз ҳама обуна шуда лайк зери ин навор гузоштанро фаромӯш насозед. Футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. тамошои ҳамаи мусобиқаҳои бо нуфузи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонад. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаоканори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Барселона бо хави ҷудо шуданӣ нест. Баъди эълони хави натиҷаҳои даста беҳтар шуданро шурӯъ кард. Барса 8 ғалаба ва 3 мусовиро ба қайд гирифтааст. Роҳ ёфтан ба даври якчорниҳои Лигаи Чемпионҳо ва ба таъқиби Реал дар ҷадвали Ла Лига баромадан, боду ҳавои даста ба қавле иваз шуд. Ин ҳам дар ҳоле ки мушкилӣ дар пайдо сохтани мураббии нав доштанд. Лапорта дар суҳбатҳои охиринаш хавиро ба ивази қарор кардан даъват намуда буд ва инак ёрдамчиҳои Лапорта ҳам ин роҳро пеша карданд. Рафа Юстем мегӯяд ки нигоҳ доштани хави дар даста ба фоидаи онҳо хоҳад шуд. ман боварӣ дорам ва умед ба он мебандам ки хави дар даста боқӣ мемонад. мо бо ӯ оиди шартномаи дарозмуддат суҳбат карда истодаем ва ин ҷо сухан оиди 1 ё 2 сол намеравад. мо талош мекунем то хавиро розӣ кунонем, вале феълан ҳамаш аз худи ӯ вобастагӣ хоҳад дошт. ҳарчанд оиди суханони ноиби президенти даста аз хави дар пресс-конференсияҳо пурсон шуданд, вале ӯ посухи дақиқе надод. Дар расонаҳо ҳам хабарҳо мебароянд ки роҳбарият аз натиҷаҳои охир истифода бурда мухлисонро ҳам ба кор ҳамроҳ мекунанд то хави дигар роҳе надошта бошад. менеҷерони даста охир вақтҳо банди ҳамин корам ҳастанд. хави кӯгапашро гуфт, вале роҳбарият баъди ноком шудан дар ҷалби мутахассиси нав худро бо ин роҳ сафед кардан мехоҳанд. пас аз анҷоми мавсим Барселона бо Маркос Алонсо хайру хуш мекунад. ҳимоятгари испанӣ ҳамчун агенти озод тарки даста мекунад. хабар медиҳад Фабрицио Романо. инсайдер илова мекунад ки тарафҳо эҳтиром ба ҳамдигар доранд ва Алонсо рӯафтода нест ки нилнориҳо бо ӯ тамдиди ҳамкорӣ намекунанд. Маркоси солхӯрда дарк мекунад ки даврони хубаш паси сар шудааст ва бояд ки роҳ ба ҷавонон кушояд. аз хафои Маркос бошад эҳтимолан Серхио Роберто ҳам тарки даста мекунад. ояндаи ӯ бештар аз хави вобастагӣ хоҳад дошт. агар сармураббӣ боқӣ монад, Серхи ҳам шонси бозӣ дар кампнои навро пайдо мекунад. агар не, пас Серхи шояд ба Арабистони Саудӣ ё MLS куч бандад. фикр мекунам Роберто варианти дуюмро интихоб мекунад, чун Мессиву Суарес, Бускетс ва Алба ӯро кайҳост ки ба Амрико даъват доранд. дар умум рафтори даста бо ветеранҳояш мақбули дили мухлисон нест. то ба ҳол ҷойгузини Бускетс пайдо нашудааст. Алба дар ҳоле рафт ки ҳоло чанд сол кӯмакрасон шуда метавонист. ин ҳимоятгар рақобатро бо Балде бо сабаби варзишӣ набохта буд. Роберто ҳарчанд бозингари калидии ҳайат нест, вале кораш дар отоқи либоси васкунӣ калон мебошад. илова бар ин дар дилхо мавқеъ ӯ бозӣ кардан метавонад ва чунин бозингар бояд ки нигоҳ дошта шавад. ин ҳам дар ҳоле ки ҳайати Барса пур аз кӯдакон шудааст. онҳоро ку тарбия додан лозим. Жерар Ромеро боз илова мекунад ки Барса аз Ориол Ромеро ҳам ҷудо мешавад. ин ҷо ҳамаш ба таври возеҳ фаҳмост. тобистон даста ҳимоятгар хоҳад харид. сабаби фурӯши Ориол бошад ин иштибоҳҳои пайопай ва ноустуворӣ мебошад. камбеки зебои ӯ дар Барселона бо нокомӣ анҷом ёфт. Илкай Гюндаган дарҳол лидери даста шуда тавонист. ӯ ҳам дар майдон ва берун аз он ҳам дастаро ба пеш мекашад ва аз ҳамдастаҳо ва бошгоҳ талаботҳои сазовор мекунад. хабарҳо менависанд ки баъди анҷоми трансфер даста ба Гюндаган писанд наомадааст, чун Барса бо кӯчбандӣ ба бозингар кӯмак накардааст. илова бар ин ҳолати иқтисодии даста нороҳаткунанда ба назар мерасад. ба ҳамин хотир расонаи туркии Фотомак хабар медиҳад ки Илкай ҳамеша хоҳиши бозӣ дар ватани дуюмаш, яъне дар Туркияро дошт. аз Туркия Галатасарай ба бозингар диққати ҷиддӣ дорад ва бошгоҳи Истанбулӣ бо агенти бозингар гуфтушунидро оғоз кардааст. ҳолати феълии бозингарро дида рафтани ӯро ба чемпионати заифтар қарори дуруст намешуморем. албатта ки Гюндаган аллакай 33 сол дорад, вале ӯ лидери яке аз дастаҳои қавитарин ва машҳур ба ҳисоб меравад. кадом Галатасарай? репутатсияи лигаи туркӣ баъди моҷарои Фенербахчи аллакай поин шуд. барои ҳамин хубаш ҷои гармро хунук накарда бозиро идома диҳад. ба ҳамин тавон дӯстон ҳатман обуна шавед ва дар ҷараёни навгониҳои дастаи Барселона бимонед.